салом алейкум дӯстон бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи мо. ҳар як шуморо барои иди қурбон табрик мегӯям бародаро ва ҳар ки ҷои бошен худованд нигаҳбонтон бошад. Бародарои ғарибам аслан ва ҳама каса метавонем бародаро дӯстон ва паву хоҳаро додаро ҳама каса метавонен ид биёен хонаи мо ва рӯзи ҳар як шумо имрӯз рӯзи беҳтарин бошад ва ба хайри шодӣ бошад дӯстони азизи ман ва худованд ҳар як шуморо нигаҳбон бошад то идои ояндара. Бачаҷонои ман чанд қайд кардӣ? Айту? Оҳ, мехарам ки нақси мепарӣ кардем. Маладес. Чанд қайд кардем инҷо? Басаям қайд кардем тамом. Якин дӯстони азиз, давраҳои гулакӣ ба ёдат мезана. Вақтша мо қишлоқ мегашем. Ҳозир як 10-15 хона ид кардаян омадаян як-якта тақсимотаро ҷе сар карам. Кира амир рӯзо баёчия кадом ина баёчия дар комментария бинависонам. Бачаҷон тамом.